салому алейкум бинандагони азиз, инҷо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. имрӯз 18 июни соли 2025. мана табиати зебо, пайраҳаи солимгардонӣ. инҷо ҳар рӯз беморон рафту омад байни дарахтҳо, олучазор, себзор, рафту омад 1.5 километр роҳ. агар давоми рӯз ба 3 маротиба рафтед 5 километр. мана ин гулҳои 100 барг, мана ин гиёҳи лапух, толпӯст мегӯянд бо забони тоҷикӣ баъзе мардум. мана гулҳо шукуфон, хандон, чунки ҳар рӯз мусиқӣ гӯш мекунанд. мана ин арчаҳо, мана ин тараф дарахти саба. имрӯз боз як тарзи табобата мо ҷорӣ кардем. мана дар ҳамин утоқе ки нав сохта шуд бо воситаи шаршари оби дарё, яъне бо воситаи садои об ва энергияи об мардум табобат меёбанд. мана ҳозир инҷо бинед гиёҳҳои хело зиёд. мана инҷо пудина, мана ин посни барои бемориҳои қанд. мана ин дарёчаи шӯху оби равон, садои шаршари оби дарё, бӯи хуши пудина. мана ин бино истироҳаткунандаҳо омода шишта садои обро гӯш мекунанд. болои санги табобатӣ ҳам ҳаст. 20 дақиқа мешинанд. сангам энергия дорад, одамҳои табобат мекунад. паррандаҳо, булбул, саъба, ошпақкук, яъне ҳудҳуд дар инҷо парвоз карда истоданд, садо мебароранд. мана ин бинои нав, мана ин бевосита шиповник. беморо инҷо ба табобат мегиранд, табобат меёбанд, саломатиашро барқарор мекунанд.